Узнайте, как стать участником проекта по ссылке снизу. мардумро фиреб диҳанд ва маблағи онро тасарруф кунанд. номи ширкатҳои машҳур ба монанди газпром. дар паси ҳамин гуна роликҳо, яъне роликҳои тарғиботӣ, яъне видеоҳо умуман аз нигоҳи шумо киё меистанд ва манфиати онҳо аз чӣ иборат аст? қалобон берун аз давлат буда касоне ки ба номи ҳамин гуна фиребгарон меафтанд, на танҳо аз номи бонк, ҳатто аз номи мансабдорони тоҷик ҳам зиёд ҳамин гуна фейкҳо, роликҳо пахш мешавад. Каждый житель Таджикистана теперь может стабильно и гарантированно получать от 15 тысяч сомони каждый месяц. бо истифода аз номи мансабдорони мо, номи бонкҳои мо истифода мекунанд, чӣ гуна фарқ кунанд марди мо? мизоҷон бояд донанд ки пули бедарду миён умуман дар ҷаҳон қариб ки нест. бештаршон такя ба алифбонк мекунанд. саҳифаи расмӣ надоранд қалобон. яъне онҳо чеҳраҳои ҳақиқии моро истифода мекунанд дар кадрҳояшон. эҳтимолан ҳаст ки ҳамон нафарон ҳатто тоҷик набошанд. мутаассифона сафи онҳо баръакс зиёд мешуд, кам не. гуноҳи ин мизоҷ аст. 500 000 сомонӣ маблағҳои мардумро пешгирӣ мекунад. дастрасӣ медиҳад ба қалобон барои ворид шудаву ба интиқол додани он маблағҳо. эълони бар дурӯғ оиди он ки амонатбонк барномаи сармоягузориро чунин ҳолатҳои қалобӣ дар бонки алиф хело паст шуда истоданд. дар дохили худи тоҷикистон чунин қалобон вуҷуд доранд? метавонад қапад ва мизоҷро огоҳ кунем. чӣ гуна тавонанд ки ҳамин воқеӣ ҳаст ё фейк, яъне дурӯғ аст, бале? қалобон худашонро ҳамчун нафарони диншинос муаррифӣ карда мардумро фиреб мекунанд. салом бинандаҳои азиз, ин нашри дуюми барномаи бодалер аст ки тариқи нашрияи тоҷикистон ва сомонаи престиҷӣ аз ютуб-канали престиҷӣ манзури шумо мегардад. мавзӯи имрӯза хеле ҷолиб аст, чун вақтии охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар гуна қаллобӣ ва фейкҳо аз номи ширкатҳо ва истифода аз номи бонкҳои мо зиёд чарх мезананд. мо дар барномаи имрӯза даъват намудем аз ду бонк, яъне амонатбонк ва алифбонк. меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд шӯрат холиқов, намоянда аз амонатбонк, ҷовидон ҳамидов аз алифбонк. хушомдед ба барномаи имрӯза. имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле фейкҳо ва ҳар гуна постҳо ва роликҳои паҳн мешаванд ки то андозаи мардум ба он таваҷҷӯҳ мекунанд ва аз ҷониби дигар коршиносон инро якна фейк меноманд ки бо истифода аз шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар гуна гурӯҳҳо мехоҳанд ки мардумро фиреб диҳанд ва маблағи онро тасарруф кунанд. мо тавре мебинем бештар аз номи алифбонк ин фейкҳо дида мешаванд. назари шумо чӣ аст? то куҷо ин ба ҳақиқат наздик аст? марҳамат. аз рӯи омор агар нигоҳ кунем, қалобон барои фиреб кардани мардум на танҳо аз номи алифбонк муроҷиат мекунанд, балки аз номи ширкатҳои машҳур ба монанди газпром, алиф профит, тесла ва дигар нафароне ки машҳур ҳастанд истифода мекунанд. ҳатто аз номи парламенти ҷумҳурии тоҷикистон баромад карда истодаанд. асосан ин намуди барномаҳо, сармоягузориҳо умуман асос надоранд. дар ҳолате ки аз тарафи чунин ширкатҳо чунин барномаҳо пешниҳод карда мешавад, онҳо аввалин дараҷа дар сомонаи асосии худ паҳн мекунанд. ва қайд кардан ба маврид ҳаст ки то ҳол омори умум аниқ надорем ки кадом ширкатҳоро аз ҳама бисёр истифода мекунанд. дар паси ҳамин гуна роликҳо, яъне роликҳои тарғиботӣ, яъне видеоҳо умуман аз нигоҳи шумо киё меистанд ва манфиати онҳо аз чӣ иборат аст? асосан қалобон берун аз давлат буда то ҳол 100% маълум нест ки кӣ ҳастанд ва дар куҷо қарор доранд. аз ҳисобе ки қалобон рақамҳои виртуалӣ истифода мекунанд, ҳамёнҳои виртуалӣ истифода мекунанд, мо наметавонем аниқ кардан ки дар куҷо ҷойгир ҳастанд. онҳо метавонанд дар тамоми дунё бошанд, лек эҳтимолият аз ҳисобе ки қалобон бо забони русӣ ҳарф мезананд, онҳо метавонанд дар давлатҳо ба монанди Федератсияи Русия, Қазоқистон ва ё ин ки дар Украина ҷойгир бошанд. барои чӣ ба ҳавои расм кашидан мумкин нест? ман мехоҳам ки ҳуҷраи алоҳидаи худро дошта бошам. фурсати он расид ки мо соҳиби хонаи худ бошем. гурӯҳи хуб ба дафтари кории замонавӣ ниёз доранд. мо барои шумо ояндаро месозем.
4 سال است که حیات مردم را رنگین و گوارا ساخته برای رسیدن به مقصد تأثیرات‌های نو به نو می‌بخشد. سبستان 2018 این همکاری باوریناک در راه سرمایه‌گذاری اموال برای هر یکی شماست. نفرانی که با مایند از نتیجه قناعتمند هستند. بعضا در شبکه اجتماعی نگاه میکنیم که از نام امانت بانک هم زیاد رولیک‌های ترغیباتی که با هر واسطه مردم رو میخوان جلب سازند و مبلغشون رو به صورت حسابی همین تشکیلات هایی که ترغیبات میکنن فیلسازی شوند دیده میشود. نظر شما در این باره چی است؟ در حقیقت از طرف یک چند همین اعلان های بردروغی که در شبکه اجتماعی پیدا شدن دیده می شود که مردم رو برای اعلان های بردروغ برای جلب مردم میکنند که این شهادت میدهد از ناکفایه بودنی سوادناکی مالیوی همین شهروندان، یعنی که کسانی که به نام همین گونه فریبگران میافتند از ناکفایه بودنی سوادناکی مالیوی آنها درک میدهد یا آنها راهی آسانی پولکارکنی را میکوبند. نه تنها از نام بانک، حتی از نام منصبداران تاجیک هم زیاد همین گونه فیک ها ролик ها پخش می شود. Открываю мобильное приложение на телефоне, такой смотрю, и такой миллион. То есть я проверил нули, 6 нулей, такой, ну нифига себе, быть такого не может. Это официально. Жителям Таджикистана открыт доступ к новой платформе от компании «Газпром». Каждый житель Таджикистана теперь может стабильно и гарантированно получать от 15 тысяч сомани каждый месяц. На работе все скачали приложение, все, кто узнал из знакомых, все приходили домой на работу, помоги, установи. Узнайте, как стать участником проекта по ссылке снизу и начните зарабатывать уже сегодня вместе с «Газпром». و هر واسطه میخوان که اعتماد مردم رو نسبت همین فیک ها زیادتر کنند همین تشکیلات ها، یعنی رولک های ترغیبات واقعی که از جانب بانک ها بعضا فاند ها تشکیل شدن فرق کنند یا مثلا این گونه رولک هایی که ضمناً از طرف همین شرکت هایی که بیرون از تاجیکستان فعالیت میکنن و با استفاده از نام منصبداران ما نام بانک های ما استفاده میکنن چگونه فرق کنند مردم؟ мирзоҷон бояд донанд ки пули бедарду миён дар умуман дар ҷаҳон қариб ки нест. дар рекламаҳо агар ки тахмин карда бошед чӣ хеле ки гуфтанд дар бисёрашон қалобон ваъда медиҳанд ки маблағи калон ба шумо пешниҳод мекунанд дар ҳолате ки агар шумо 100 сомон ба онҳо инвеститсия кардед онҳо мегиранд 1000 сомон карда медиҳанд дар давоми 2 рӯз ёки 1 рӯз. ба чунин гуна эълонҳо умуман бовар кардан лозим нест. саҳифаи расмӣ надоранд қалобон. вақте ки аз номи шахсони машҳур рекламао сар медиҳанд ва дар он ҷо бо воситаи реклама ба сайташон гузаронида мешавад. сайташон бошад расмӣ нест ва дар он ҷо умуман калима ё ин ки номи ҳамон ширкат омадагӣ нест дар он ҷо. یعنی سراغی حقوقیان ذکر نشده، نه تلفن. بله جاویدان ببینید همین بعضا همین فیک هایی که در شبکه اجتماعی پیدا میشوند بیشترشون تاکید به الفبان میکنن. از همه زیاد گازپروم استفاده میکنن. از همه زیاد گازپروم استفاده. چرا ماست گازپروم است؟ газпром ин яъне ширкате ки дар бисёри давлатҳои ҷаҳон мисол шинохта мешавад. агар тахмин карда бошед дар рекламашон омадагӣ аст ки газпром бо ҳамкорӣ бо парламенти ҷумҳурии тоҷикистон барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум яъне кӯмак кардан мехоҳанд. барои ҳамин шояд аз ҳисоби ҳамин мирзоҷон бовар карда истода бошанд. яъне онҳо чеҳраи ҳақиқии моро истифода мекунанд дар кадрҳояшон. дуруст. эҳтимолан ҳаст ки ҳамон нафарон ҳатто тоҷик набошанд, барои он ки дар реклама агар ки бинед пура бо забони русӣ ҳаст, бо забони русӣ реклама мекунанд, баромад мекунанд онҳо. оё омор яъне рақами дақиқи мардуми мо яъне шаҳрвандони мо ба доми қалобон афзода бошанд вуҷуд дорад? шумо оморе доред? бале омори дақиқ вуҷуд дорад. муроҷиат мекунанд мардум? бале муроҷиат мекунанд, даҳҳо мардумҳо муроҷиат мекунанд, лек аз ҳисоби махфӣ будан ба итоати сирри бонкӣ мутаассифона пешниҳод карда намешавад. лекин гуфта метавонам ки бонк бошад дар навбати худ дар як моҳ то 500 000 сомонӣ маблағҳои мардумро пешгирӣ мекунад то ки ба қалобон равон накунанд. خیلی زیاد هستن مراجعت کننده ها. تقریبا
даҳҳо нафарҳо ҳастанд. ҳамин ҳолат дар амонатбонк чӣ гуна аст? дуруст, дар ҳақиқат ҳастанд муштариёне ки мутаассифона ба доми чунин гуна қалобон меафтанд, вале ки чӣ хеле ки қайд карданд, ин аз беаҳамиятиву гуноҳи мизоҷ аст. яъне ки дар назар дорем ки бинобар сабабе ки аз ҷониби мизоҷ ҳамин хатогӣ рӯй додааст, яъне ки вай бо хоҳиши худ маълумотҳои махфии ё корти бонкӣ ё ҳамёни электронии худро пешниҳод кардааст ва мутаассифона ин маблағҳо аллакай ба дасти тавассути ҳамин дигар ҳамёнҳои электронии дигар кишварҳо, дар назар дорем берун аз Тоҷикистон ба хориҷ ӯ бароварда мешавад. ҷовдон бибинед дар бонки шумо мутахассисои ва яъне мутахассисони касбӣ фаъолият мекунанд дар соҳаи IT технология дигар то куҷо онҳо имкон ё метавонанд ки ҳамин гуна роликро пеш аз пахш дар шабакаҳои иҷтимоӣ пешгирӣ кунанд? Имкон дорад? Қайд кардан ҷой дорад ки дар Алиф махсус шуъбаи кор бо ҳолатҳои қалобӣ мавҷуд ҳаст ки дар якчанд қисматҳо барои пешгирии ҳолатҳои қалобӣ фаъолият мекунад. Якум қисмат бошад барои огоҳ кардани аҳолӣ, барои баланд бардоштани дониши молиявии аҳолӣ, роликҳои омӯзишӣ, SMS паёмакҳо ва ғайраҳоро паҳн мекунад. Ба мисоли оддӣ дар давоми соли 2021 ва соли 2022 оиди мавзӯи ҳолатҳои қалобӣ роликҳои омӯзишӣ даҳҳо маротиба паҳн карда шудаанд ки зиёда аз 5.5 миллион нафар одамон тамошо карданд. Боз як роҳи дигараш ин беҳтар кардани низоми автоматикунонии бонкҳо ҳаст. айни ҳол дар бонк дар Алиф ду низоми автоматикунонӣ ҳаст ки бар зидди қалобӣ мубориза мебарад. Якумаш агар дар хотиратон бошад, як намуди қалобӣ буд ки дар сомонаҳои эълонҳо вақте ки шаҳрвандон дар он ҷо рақамҳои худро ворид мекарданд барои фурӯхтани ягон мол, қалобон занг мезаданд ба ҳамёни мобилияшон ворид мешуданд, бо таъсири психологӣ кодҳои лозимаро гирифта ба ҳамёнашон ворид мешуданд. Яке аз низоми мо пурра тавонист чунин ҳолати қалобиро ба сифр орад, умуман пешгирӣ кунад. Дуюмаш бошад чунин ҳолатҳои қалобие ки бо тавассути рекламаи Газпром, Алиф Профит, Тесла мешаванд, мубориза барад. чӣ хеле ки гуфтам, дар як моҳ то 400-500 ҳазор сомона пешгирӣ шуда истодааст. Баъдан бо мақомотҳои давлатӣ кор мекунем, бо кӯмаки онҳо, мисол бо кӯмаки Вазорати алоқаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар мақомотҳо тавонистем даҳҳо сайтҳои қалобонро дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон барҳам диҳем. Мутаассифона сафи онҳо баръакс зиёд мешуд, кам не? Не, дар ин ҳолат вобаста аз низоми автоматикунонии бонкҳо мебошад. Айни ҳол гуфта метавонам ки дар бонк чунин ҳолатҳои қалобӣ дар бонки Алиф хело паст шуда истоданд. Ҳисобе ки мо беҳтар карда истодаем, низоми автоматикунонии бонкие ки худамон нависагӣ ҳастем, қалобон вақте ки ягон нафарро фиреб мекунанд, аз онҳо хоҳиш мекунанд ки бо Алиф моби равон накунанд. аз ҳисобе ки системаи мо метавонад қапад ва мизоҷро огоҳ кунем. Инчунин аз ҷониби Амонатбонк пешгирии ҳамин ҳолатҳои қалобӣ дар сатҳи барномавӣ пешгирӣ карда мешавад. чӣ хеле ки қайд кардем, ин бинобар сабаби хатогиҳои худи мизоҷ, яъне аз беаҳамиятӣ ё аз зудбоварӣ ва ё аз бо роҳи осон ба даст овардани маблағи муайян ва ё метавонанд ки пешниҳод кунанд маълумотҳояшонро ва маълумотҳое ки пешниҳод гардид дастрасӣ медиҳад ба қалобон барои ворид шудаву ба интиқол додани он маблағҳо. Муштариёне ки ба ҳамин роликҳо яъне рӯбаро мешаванд, чӣ гуна тавонанд ки ҳамин воқеӣ ҳаст ё фейк, яъне дурӯғ аст, бале? Дуруст. Чӣ гуна фарқ кунанд? Нигоҳ кунед, яъне критерияи мушаххас бояд бошад дар ин ҷо. қайд кардан ба маврид ҳаст ки мизоҷон асосан бо розигии худ маблағҳояшонро ба онҳо мегузаронанд. Қалобон бо таъсири психологӣ ба боварии мизоҷон даромада аз онҳо хоҳиш мекунанд ки ба худи қалобон маблағ гузаронанд. Чӣ хел ба боварияшон медоранд? Якум, сомонаҳои махсус доранд ки дар он ҷо графикҳои ғайрирасмӣ ҳаст ва вақте ки аз
аз мизоҷони мо хоҳиш мекунанд ки 100 сомон пардохт кунед ва онҳо 100 сомон пардохт мекунанд, дар сомона нишон медиҳад ки 100 сомонашон истодагӣ аст. Пагоҳ ҳамон 100 сомонашон 1000 сомон мешавад дар ҳамон сомонаи қалобон. баъдан мизоҷон бисёртар бовар пайдо мекунанд ки пули бисёртар кор карда истоданд. яъне маблағ ба сурат ҳисоби онҳо намебиёд, яъне маблағ дар сурат ҳисоби онҳо намебиёд. Маблағ дар сурат ҳисоби қалобон мебошад, лек дар сомонаашон рақамҳои чихеле ки гуфтем фейк сохтагӣ ҳастанд ки штоб қалобон мизоҷон бовар кунанд ба он нафарон. боз ҳамин хел ҳамчун пирамида рафтан мегирад. Мизоҷ мегӯяд ки боз 1000 сомони дигар мепартоям, ҳамонам зиёд кунед мегӯяд. Боз 1000 сомони дигар мегузаронад. Мебинад ки дар сомона маблағашон 5000 сомон шудагӣ, 10000 сомон шудагӣ бисёр маблағ равон кардан мегиранд. вақте ки мизоҷ аз қалоб мехоҳанд ки маблағашонро гиранд, қалобон ҳархела баҳонаҷӯӣ мекунанд ки то ки маблағашро мизоҷ нагиранд. ба монанди агар ки имрӯз гиред, аз оянда даромадҳо даст мекашед, барои он ки дар оянда даромадҳои хело калон ҳаст. ё ин ки барои гирифтани маблағҳоятон шумо бояд комиссия дар ҳаҷми 13% супоред, ё ин ки налог супоред гуфта чунин фирӣ мекунанд. вақте ки мизоҷ дуюмбора маблағ мегузаронанд, онҳо ғайб мезананд. яъне онҳо тариқи телефон озод суҳбат намекунанд, тариқи онлайн ҳастанд ҳолатҳое ки бо тариқи телефон суҳбат мекунанд. бо тариқи телефон суҳбат мекунанд. Занг мезананд ба мизоҷон, вақте ки мизоҷ сомонаро кушодагӣ ҳастанд, дар он ҷо мефаҳмонанд ки ина 100 сомони шумо 1000 сомон шуда истодааст. биёен якҷоя кор мекунем мегӯянд ҳамин хел ва ба мизоҷ мефаҳмонанд ки шумо дар оиду ин ҳамин ҷоҳоро пахш кунед гуфта. шояд холиқов шумо ки солҳои зиёд дар амонатбонк фаъолият доред ва бештар бо ин ҳолатҳам рӯбарӯ шудаед, бигӯед ки онҳое ки ба доми чунин қалобон афтоданд, яъне маблағашонро ба ҳамин кортҳои ташкилотҳои фейк, яъне дуруғин ҳастанд, маблағ интиқол медиҳанд, бо кадом восита маблағашонро гиранд ва ба куҷо муроҷиат кунанд? дуруст, дар ҳақиқат ҳастанд бо ҳолатҳое ки чихеле ки дар боло қайд гардид, дар ҳамон сайтҳои фейкӣ ҳуҷраҳои шахсӣ мекушоянд. дар он ҳуҷраҳои шахсӣ яъне ки маблағе ки гӯё мизоҷ гузаронд, маблағ зиёд мешавад. бо ҳастанд ҳолатҳое ки аз ҷониби қалобон як маблағи муайян аввал барои дилгармкунии мизоҷон баргардонида мешавад. мисол мизоҷ 100 сомонӣ гузаронид, пагоҳаш мисол 110 сомон, 115 сомон барои бори аввал мегузаронанд барои дилгарм кардани мизоҷ. дар ҳолати дуюм ҳавасманд мекунанд. дар ҳолати дуюм мизоҷ метавонад ки бо маблағи калонтар ирсол кунад ба қалобон ва дар ин ҳолат аллакай аз ҷониби қалобон муносибат қатъ мегардад ё телефонашон хомӯш мегардад. бубинед, мо медонем ки бонкҳои тоҷикистон бо бонкҳои федератсияи Русия шарик ҳастанд, ҳамкорӣ мекунанд. шумо ошкор кардед ки масалан ҳамин қалобон аз кадом суратҳисобҳои бонкҳо истифода бурданд? асосан қалобон аз суратҳисобҳои тамоми бонкҳо гуфтем истифода мекунанд. ҳатто буданд ҳолатҳое ки аз суратҳисобҳои бонкҳои Европа ва Амрико истифода кардагӣ ҳастанд. аз Федератсияи Русияро истифода мекунанд. суратҳисобе ки доранд, он аз худашон нест. он ҳам низ аз ҷабрдидагон ҳастанд ки бо таъсири психологӣ ин маълумотҳои кортро гирифта ба манфиати худ истифода мекунанд. ҳамчун мутахассиси бонк шумо чӣ тавсия медиҳед ба барои мардуми мо ки аз ҳамин гуна қаллобиҳо, ҳар гуна фейкҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар рӯбарӯ мешаванд, яъне худдорӣ кунанд ва ба ҳамин гуна фейкҳо дода нашаванд? шумо чӣ мехоҳед? тавсияи мо ҳамин аст ки ба чихеле ки гуфтем роҳи осони пулкоркунӣ нест, яъне ки ба ин фирефтаи эълонҳои бардуруғ нашаванд, маълумотҳои махфии корт ва ҳамёни электронии худро махфӣ нигоҳ доранд, яъне ба шахсони сеюм пешниҳод накунанд, кодҳои махфие ки тавассути SMS паёмакҳо қабул мекунанд ба шахсони бегона интиқол надиҳанд, пешниҳод накунанд, ҳангоми иваз намудани рақами телефон дарҳол дар бонк хабардор карда, яъне ки дар ҳолатҳои зарурӣ иваз карда шавад. роҳи осони пул кор карданро ки дар рекламаҳо мебинанд, ба онҳо умуман бовар накунанд.
дар ҳолате ки ба чунин қалобон дучор шуден, ҳатман ба бонкҳо муроҷиат кунед, тавсияҳояшонро гиред. амонатбонк ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон мерасонад ки вақтҳои охир аз ҷониби саҳифаҳои гуногун дар шабакаҳои иҷтимоӣ эълони бар дурӯғ оиди он ки амонатбонк барномаи сармоягузориро роҳандозӣ намуда ба шаҳрвандон маблағ пардохт мекунад, нашр шуда истодааст. зикр менамоем ки эълони мазкур куллан бар дурӯғ мебошад. дар ҳолати рӯбарӯ шудан бо эълони қалобон ба хотири ҳифзи маълумотҳои шахсӣ равзанаи суолҳоро пур накунед. ҳамин гуна роликҳо аз ҷониби қалобон нашр гардида истодааст мутаассифона. боз як намуди ҳолати қалобӣ ҳаст ки қалобон худашонро ҳамчун нафарони диншинос муаррифӣ карда мардумро фиреб мекунанд. метавонам рекламаашонро пешниҳод кунам. дар он ҷо духтарони ёш сатр карда телеграм каналҳо кушодагӣ ҳастанд ки ҳамчун номашон дар он ҷо халялни зарабатак гуфтагӣ ҳастанд. дар он ҷо ба мардум ваъда метиҳанд ки агар ки 100 сомон равон кунанд 1000 сомон карда метиҳанд дар давоми 1 соат, 200 сомон равон кунанд 2000 сомон. мардум хело бисёр фиреб хӯрда истоданд. дар дохили худи тоҷикистон чунин қалобон вуҷуд доранд ки мардумро фиреб медиҳанд? дар таҷриба чунин ҳолати қалобие ки аз тарафи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон шудагӣ аст надидаги ҳастем то ҳол. сипос барои суҳбат ки вақт ҷудо кардед ва мардумро дар бораи ҳолатҳои қалобӣ дар интернет ва дигар омилҳое ки мардум ба думи қалобон меафтанд ошно кардед. мо умедвор ҳастем ки хонандагон ва бинандагони нашрияи Тоҷикистон ва Сомонаи Престиҷӣ аз ин маълумотҳо огоҳ мешаванд ва чӣ хеле гуфтанд пули бедарди миён нест дар ягон ҷо ки мардумо масалан ба ҳар гуна фондҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар тарғиб мешаванд таваҷҷӯҳ кунанд. саломат бошед. муваффақият ба шумо.